Ассалому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинои муҳтарам, мардуми Ютуб, нафарое ки моро тамошо мекунед. Мо дар Ленинский район, ноҳияи Рӯдакӣ, пеши бозори Сафинада қарор дорем. Бачаҳо, нигоҳ кунед, ина пеши бозори Сафина. Дар ҳамин ҷа, дӯстон, як хонаро навортон мекунам. Инами доми мо, дӯстон, доми даҳэтажай, хонаи мо дар сеюм этаж қарор дорад. Шумо, бачакҳои азиз, мардум, подписчикои муҳтарам, ҳамин навора хушрӯ тамошо кунед. Фақат просто хеле нарх дар ин территория якум бор шудестай. Иншоалло, ки кадомитон мегирен, оштон шава. Хоб, нарх навои иҷа, дӯстони азиз, аз нарх навои фабрика гарени фарқият дорад. Хулоса, центр да, ҷои зур, ҷои беҳтарин, ободӣ, пеши бозор, пеши банк, пеши садико, пеши мактабо, масҷидо, супермаркет, мини маркет, тамоми намуди банкҳо, ҳамаш. Хулоса, дӯстон, ҳастай ва тамоми транспортҳо ҳам аз ҳамин ҷа ёфт мешавад ва любой ҷо мерем. Бачако, навора сабр кард тамошо кунен. Як музикатон мемонам, дӯстон, ма гирди ҳама атроф шояд тов мехӯрам. Хушрӯ нигоҳ кунен. Баъдан аз таги дом мерем, бо як наворчаига мекунем, баъд прямо дохили дом мерем. Нигоҳ кунем, бачаи азиз, анами доми мо даҳэтажа, хона дар сеюм этаж қарор дорад. Хуб, аз ин тараф мерем, таги дом ӯ тараф қати мақсад мерем. Да, дӯстони азиз, лайкотонро гузорен, дар канал подписаться кунен. Ма гирду атрофа нишонтон метам, баъдан рақамҳои соҳибхона рӯи экрани шумо. Барои маълумоти бештар ва харид кардани хона ва барои реклама рақамҳои ман мегузорам. Бачакои азиз, оидиам метавонед муроҷиат бикунед. Рафтем, тамошо мекунем. Ина, дӯстони азиз, нами доми мо. Ина дидесен, чӣ хел тайёр, фасадош ҳамаш қонуну қоидаш қатӣ. Шуморо лифта нишон бутам, бародари азиз, лифта тамошо кунем. Ина, бародари азиз, ина подъезд, кафел чинагӣ, лестница, ана ҳамин ҳолат. Тамошо кардастен. Инҷа мием, инҷа лифтш, ина лестница. Ҳисоби ки мо чипша надорем, пиёда мерем. Бачако азиз, дальше аз сеюм этаж навора тамошо кунед. Бародарои азиз, чӣ хеле ки Гуфтем, ина аз сеюм этаж омадем, ина ҷа сеюм этаж. Ина дӯстон, бо дальше чорум мешава, панҷум мешава. Уҷашта кор надорем. Инами кафел, ина деволо, ина хонаи сосед, ина хонаи мо. Як бор дигар лифта нишон диҳем, бо беҳтарин мешава. Ина, дӯстони азиз, лифти мо. Ҳамҷа пайдо шудем. Хоб, дальше анами хонаи мо дар ҳолати коробка, 43 квадрат, зиёда кам нест, бачака азиз. 43 квадрат, ду хона, кухня, баня, ҳоҷатхона. Ина дараш. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Медроем прямо тарафи дасти чап, бародари азиз. Иҷаша метавонем кухня кунен. Ина кухня. Иҷа боша мешава ҳоҷатхонаву баня. Нигоҳ кунед, дӯстони азиз, ина ҳоҷатхонаву баня. Ҳаминҷа перегородка мегирен, одамое ки мисол харидорен, перегородка мегирен, мешава ҳоҷатхонаву баняш отдельный, отдельный. Ана иҷа боша хонаи якум, дӯстони азиз. Хонаи якум. Ин ҳамин ҳолат. Хона коробка. Ин тараф газоблок. Каталог ҳамин ҳолат. Чанд ба чанд боша? Як се ба як, ду, се, чор, панҷ. Се ба панҷ ним, бачако азиз. Се ба панҷ ним. Дестен? Айҷа бо ай тиреза берун. Инами чие ки дестен, бачаҳо азиз, ҳамҷа бочкаи овай дар ҳолатҳое ки хай бесветӣ мешава, ана ҳами без свет ҳам метавонад ова тақсим бикунад. И чанд литр об мебарад ками тада чеку? 120 тонна. О. Вақте ки свет набоша, хай ки ҳама ҷо ҳаст. Свет набошад, генераторо қатъи кор мекунад, насосҳо ҳамаро ова тақсим мекунад, короче. Хулоса шидак. Ин ҳамин ҳолат. Ина, бародар азиз. Просто нархи беҳтарин. Дуюм хонаро нишон бидем. Дуюм хона, бародар азиз. Куҷо дуюм хона? Хишти пухта, у тараф газоблок, перегородка, хишти пухта. Каталог. Ҳайёра як тарафа мекунанд. Рафти корда хеле ҳолат шид. Хоб, иҷа тиреза. Иҷам берун. Ду хона, дӯстон, ҳардуш тирезаш тарафи берун. Хоб, акай Садриддин, куя сухан кунен. Короче, ака, ҳамин нарх навои ҳамиҷа аз нарх навои фабрика ягон фарқият дора? Фарқ мекунад. Чӣ фарқият дора, ака? Иҷа марказ ай охи. Инам Хоб. хеле ки ноҳияи Рӯдакӣ ай дарун Душанбе фарқ мекунад. Аммо ҳам ҳамин хеле. Уҷа як ҷамоати иҷа ҳисоб мешавад. Иҷа маркази Рӯдакӣ ай, уҷа як ҷамоати Рӯдакӣ ай. Ҳамин қадар фарқш ҳам. Ина чӣ хеле ки ай Душанбе ай Рӯдакӣ фарқ мекунад, аммо ҳам ҳамин хеле. Нархи ҳами чанд сум аз ҳами 43 квадрат зиёдтара? Чанд сум мегӯен? 295 таш гуфтесем, бо ягон майда савдо мекунем. 295 ҳазор сомон. Хеле варианти кредит алиши вариант нест, хулоса. Дӯстони азиз, рақамҳои соҳибхона рӯи экрани шумо буромадагиай. Бо дальше маълумот занг бизанед, бигиред. Фақат аз номи канали мо занг даред, худо хоҳад, иншоаллоҳ нархи созтон када метавонад. Просто акада сум дар по савдош кардаса. Чӣ хел дидед, инҷа ҳоҷатхона, баня, як хона, ду хона, инҷа кухниш. Лайкотонро гузорен, дар канал подписаться кунен, баъдан барои қабули реклама рақамҳо ма мегузорам, бачаи азиз. Ахириш 99 97. Чизе дорем, роӣ кунем. Худо хоҳад, омадан авор мекунему пешниҳоди мардум мекунем. Зиндаву сарбаланд бошен. Раҳмат, ки моро ҳаррӯза тамошо мекунед, дӯстони азиз.